Салом алейкум бародаро. Ҳане қаламчое. Амино қаламча ном дора. Бисёре мепурсанд ки мақсад қаламчаи калонро кумуда ё майда. Хеле асосан қаламчае ки чи мегам 100% месабзидагош анами майдачое. Одама мепурсанд калонша рой кум, уша рой кум. А так ранги чи мегам деҳқон. Қаламчое мехе стандарт майдачора тавсия метем барои ки ино сабзиданиш 100% гарантияш ките. А так калонош камтар слабӣ мешаванд. Чи мегам? Нешзанишу амнош проблем не. Майдош хеле чи мегам? Тез ҳаракат мекунад. Так баъд размериш метонем 10 сантиметр кунем. 7 сантиметр кунем. А так ин 7 сантиметри мо дар стаканчик ҷой намегирад. Где-то 2 сантиметриш поли хок мебурояд, аз стаканчик берун мебурояд. Барои ҳамин стандарт касе ки мақсад 5 сантиметр қаламча мерава, хафа нашен. Барои ки ин 5 сантиметра ба ҳозир ҳамун стаканчик дар ҷой мегирад, рӯш маҳкам мешавад, бромданиш, сабзиданиш хуб мешавад. А так мо метонем хеле калон кунему, шинонем. Ана каш боли хок да мебурояду. Эҷаш мақсад чи мешава? Кок мешава. Ин кокш мақсад вақтиш ки дырништа гузашта мегирад. Агар ки ина полностью маҳкам шава, инҷа да чи мегам? Намнокиш мешаваду, кок намешава. Бромданиш 100% мешавад. Агар ки қаламча калон шуду, иш бромад, инҷа кок мешаваду, грибоку ҳам хеле чизош пайдо мешаваду, ин қаламча нобуд мешавад. Барои ҳамин желательно 5 сантиметра қаламча заказ кунен, майда. Баъд натиҷаи 100% мегирем. Натиҷаи 100% анахе майда. Стандарт 5 сантиметр бурида мешавад. Стандарт анахе қаламчо. Қаламчо чихе ки у видеое ки так пешина да реклама кардаги будем. Олиам то 1 январа аксия давом дорад. Касе ки 500 дона қаламча мегирад, 100 дона падаркаш. Касе ки 300 дона мегирад, 50 донаш падаркаш. 1000 та мегирад, 200 та падаркаш. Яъне ки анами партофтамо аксиямо то 1 январа давом дорад. Касе ки успеҳ кард, накард, соли навда бо чи мега суҳбатшо мекунем, хай ёрдамшо мекунем. Касе ки успеҳ накард. Саломат бошед.